Ассаламу алайкум ва рахматуллохи ва баракату. Бародаро, умедвор ҳастам ки хубу хурсанд ҳастед. Имрӯз як шогирди дига омадагия иншоаллоҳ. Нигоҳ кинед ки корша чӣ хел кор кардааст. Мошааллоҳ беҳтарин. Кадумеш меояд худоро шукр ки наз кор мекунад. Як бор мефаҳмонӣ кадумеша хай аввал чӣ хеле чота камтар слаби кор кард. Ина где-то ози уже қарби обед шидааст. Иншоаллоҳ да 1 соат 2 соата уже фаҳмид ки чӣ хел варичаки пеш кош қати чӣ хел кор мекунӣ. Управлениша ҳамаша уже ёд гирифт. Ай худаш кард. Дига ай трактор мефуром худаш вай худаш кор мекунад. Ай аввал ай сар омад ҳамаша худам фаҳмондум чӣ хел коша мехамбонӣ чӣ хел мебардорӣ. Ина ози ай трактор мефуром да берун фур мегардам вай худаш уже худаш тоза мекунад. Ягон каса ноприсда ягон каса чӣ намекунад чӣ хел кор канад дар кор чӣ хел тоза канад дар кор. Ино нигоҳ кунед. На ҳами плашадкара тоза кардагиай ҳозир. Тоза канада кор. Кубе қарор иштем бародаро ку чӣ мега чӣ хелай қарор кун. Ку чӣ мегӯй бародар? Салом алайкум бародаро, ман имрӯз омадам. Имрӯз якум рӯзи корӣ ба кавши пеш кор кардани уҷа ёд гирифтам. Барои дастгирии бародар Азоб Аҳмад мо ҳаракат мекунем ки кавши тамоми кор карда ёд гирифта аз корҳои паст баландтар бурем. Ина Якум рӯзи корӣ мана. Якум рӯзи корӣ шоли то обед оли обед нашидааст. Соати 9 мо худм омадем. Мошааллоҳ ба худо гапш надорам ин бародара ки як бор гапа мегӯиш уже мефаҳма ҳамаша. Як бор гап қати уже медона чӣ хел кор канад дар кор. Мошааллоҳ корака имрӯз буд канад дар кор. Ина бародаро раҳмати калон ки видеоро тамошо мекунен дастгирӣ мекунен. Худованд нигаҳдорту боша. Иншоаллоҳ бо ай пеш видеои наз мешавад.